савияи маданияти шаҳрнишинӣ бисёр паст шудааст. Мутаассифона одамон дар бораи этикет фаромӯш карданд. Калимаҳои саломат, лутфан ё ташаккур тамоман истифода намебаранд. Шаҳри моро вайрон карданд. Медонед, шаҳр як деҳаи калон шудааст. Мардуме ки дар шаҳр зиндагӣ мекарданд ва карда истоданд, барои онҳо зиндагӣ кардан бисёр душвор аст. Барои чи? барое ки мардуми деҳот ба шаҳр мебиёянд, дар шаҳр озодӣ худашонро гум мекунанд, медонед, ва рафторҳои намедонам чӣ рафторҳое ки мекунанд одама ба шок мебиёрад. тоҷик мардум дар либоспӯшӣ дар ҳама ҷо фарқ мекунад. Дар фарз кардем дар шаҳрҳои Россия костюм бурӯ ки мепӯшанд, галстук қади дар пояшон кроссовки. Ая фарз кардем дар шаҳри мужи бояд камтар дигаргунӣ бошад. Шаҳрда бояд халқ камтар этика зиндагиро бояд донад. хай аввало тозагӣ риоят кунад дар зисти зиндагишон. фарз кардем намисол дар хонаҳои баланд ошёна ҳар гуна либосҳои тахпӯширо овезон мекунанд. ин ҳам аз шаҳрдорӣ ба фикри ман қадар дуруст намешавад. вақте ки ба қишлоқ меравем, маданияти қишлоқ дигар асту маданияти шаҳр дигар аст. ҳамин хел аст. ҳамин сабаб ҳар як шахс бояд худаш маданияти худашро донад. дар ҳар як ҷо вақте ки ба қишлоқ меравад, ҳамон тавре рафтор кунад ки ба маданияти ҳавайё рост гирад. вақте ки ба шаҳр меояд, ҳамин хеле рафтор кунад ки ба маданияти шаҳр рост биёяд. одаме ки дар шаҳр зиндагӣ кунад, бояд ки одоби хуб дошта бошад, рафтори хуб дошта бошад, ҳамчун намуна бошад ба дигарон. одамоне ки аз деҳот меоянд, бояд ки инҳо намуна бошанд. мисол як чизи дар радди берак над, суханҳои қабеҳ назанад, суханҳои хуб занад, ки аз дигарон мисол одамое ки аз деҳот меоянд ибрат бигиранд. дар назари ман амин аст. ба фикри ман либоси ҳам миллӣ бояд бошад, ҳам аврупоӣ. ин хел набояд кунанд ки мардума маҷбур кунанд ҳама либоси миллӣ пӯшанд. бояд дар ҳамин чиз бояд озодӣ бошад. яъне масалан дар шаҳр калуш мепӯшанд? Не, илтимос, калушу, румолу, ришу хеле чизо бояд набошад. ин ман худам омӯзгор доим ба донишҷӯён мегӯям ки ин медонед, ин пойтахти мо ҳаст. биёянд деҳотиё, мо бо халқи тоҷик бо бисёре зиндаем. хеле нағзай ганда гуфта наметонем, бебуд рафтаистад. мардум дар боғи ҳайвонот дар сирк маймунҳоро ёд додастанд ки велосипед ҳай мекунад. чӣ хел ки мо одамҳоро дар як зиндагӣ хуб ёд дод натавонем. вақте ки калуш мепӯшанд, маданияти шаҳрро мебинанд ки ҳамо ба туфлӣ гаштаастанд, вайҳо ҳам калушро мепартоянд, туфлӣ мехаранд. мисол мо ҳама аз деҳот омадем. фарқ надорад вай аз деҳот аз ё омада вай тарбия кан дар кор. мисол насли мо калонсол бояд амира пешгирӣ кунем. мисол вақте суханҳои қабеҳ мегӯянд, вақте ки мисол рафтори ношоиста мекунанд, мо бояд ба вайҳо нишон диҳем ки чӣ тавр дар шаҳр бояд зиндагӣ кард.